қаноат мардонро сарфароз мегардонад, аммо ҳарисону чашмгуруснагон ҳамеша хору залил ва сарафканда хоҳанд монд. Тамаъ, обрӯю матонату сарбаландӣ ва мардонагиву виқорро бар хоки сиёҳ яксон мекунад ва барои моли андаке як доман гавҳари обрӯро ба замин мерезад. шикаст нафсӣ монанди оби ҷӯй дарахти умри туро шодоб мекунад, аммо моли касон монанди барф аст ки зуд тамом мешавад ва оби он дар назди оби ҷӯй ночиз аст. сабр пеша гир, зиёд ҳарису дунёпараст мабош, вагарна ҳирс туро гадову дарбадар хоҳад кард. эй азиз, аз ҳарисиву чашмгуруснагӣ дур бош. мақсади ту аз ҳирсу зиёдахоҳӣ чист? қаноат пеша гир. хоҳишу илтимос ва талабҳои нописандида туро аз ҳама ҷо ронда хоҳад кард. беҳтар он аст ки ин хоҳишҳои нафсониро аз худ биронӣ, то дигарон туро аз дар наронанд.